Фарзанди 14-15 сола намоз мехонад, мӯи зери нофаша тоза кунад ё не? Илтимос, ҷавобаша гӯед. Акнун, бародари азиз, покиза кардани мӯи зери ноф ё ин ки мӯи зери бағал, тагҳои каш, инҳо суннати муаккада ҳастанд. Албатта, барои ҷавоне ки вақте ба балоғат расид ё инсоне ки, яъне, ин мӯйҳоро баровард, барош суннат аст, яъне суннати муаккада аст, ки тагҳои каша чина ва зери нофша тароша. Яъне ин суннати дар ҳадисҳои ҷаноб пайғамбар аст, ки суннати мурсалин аст, аз пайғамбарҳои дига ҳам ин чиз боқӣ мондааст. Ба ҳамин хотир инсон бояд ҳатман инҳоро дошта боша, покиза кунахча. Яъне моҳш агар як, яъне тавонист, ҳафташ як бор, натавонист, яъне моҳш ду бор, як ҳафта пас бояд инсон хуча, тагҳои каша, зери нофша бояд покиза кунад, чунки ин суннати муаккада аст. Яъне таги каша чиндан гуфтанд баъзе аз фиқҳоями мутааххирин, гуфтанд, агар инсон тарошашам, суннатӣ ба ҷо меояд. Аммо ҳикмати чиндан, ба сабаби чиндан бӯш нобуд мешудай, бӯи таги каш нобуд мешудай ва равшан, яъне чашмҳо равшан мешуданд, нури чашм зиёд мешуда, агар инсоне ки таги каша чина. Аммо агар инсоне тароша, яъне ба он тоза карданашам суннатиш ба ҷо меояд. Аммо зери ноф, инам тарошиданаш барои инсон суннати муаккада аст. Албатта, инсон беаҳамиятӣ, бепарвогӣ кунад нисбат ба ин, гунаҳгор мешавад, чунки суннати муаккада дар амал баробари воҷиб аст.